ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Анамин намуд бамбукора мехоҳам нишонтиям. Беҳад бамбукои хушрӯ, гули нав. Ино бамбуки ваян, фасон, новинка, дуранга. Инаи намудош дидед, заминаш сабзай. Анаи намудош бошад, заминаш серияй. Ду ранг. Сангошон майдаи нерни дизайн задагиай. нархои ино 190 сомон, нархи 3 метраш. Донада касе ки опт мегира бо арзон меша. Иҷада бо як чанд бамбук дигам ҳастай. Инора мехоҳам нишонтиям. Инам марҳамат, иноям 190 сомон донада. Ҳамаш бамбук. Баъд анаи тигр 190 сомон. анаи тиграм хушрӯ бамбук. фасон, бамбуки хушрӯ, тигрӣ, дидед? подписчикои мо нағз мебинанам хеле вая тигриёра барои ки фасонай. бинед? нимё бамбуко ҳамаш 190 сомон нархи донада. кадомиш ки дар кор шава гап зане дӯстони азиз, мо доставка мекунем. инаи намудоям новинкаян. дидед? ино барошон 190 хчон 3 метри, баршон 190 калони хушрӯ. диде? барошон калони фасон 3 ранг доштае, 3 сангаян. диде? 160 сомон як либосша ира 3 метраш. чӣ хеле гуфтам, ино зиёд меброянд, барои ки бараш 190.